муҳтарам шефи ширхӯр, ман хатнавис нестам. Акнун фаҳмидам ки ҳуҷҷатпуркунӣ ин чизи муҳим аст. Ман ҳози тиҷората ёд нагирифтам, лекин мара дар боғчаи бачагона мегуфтанд ки ҳама вақт бозичара тақсим карда бозӣ кӣ. Агар меҳр ба ҳар дуи мо камӣ кунад, ман ҳамаи меҳрамро ба ту мебахшам. агар ту биёӣ ҷои кори ту тайёр, кор бисёр мекунӣ, лекин беойлик. нағзиш ҳамияе ки ҳеҷ ка дига ай кор тара сур кардан наметона. ман да ту ваъда метам, ту саҳар ай хоб мехезӣ, ман да барат мешам. вақте ки ту хӯроки шом мехӯрӣ, ман да барат мешам. да ҳамаи зодрӯзо, да ҳамаи соли наво, ман да барат мешам. сол ба сол, сол ба сол, соло гузаштан мегирад. мо ҳардумон баробар пир мешем. мо ҳардумон як умр бародар мемонем. ай хоб хезен кӯдако, ҳафти саҳар шид. ай хоб хезен. охи барои чӣ бихезм ку мара бугӯ? хез файзи саҳар бо дигай, мара медонӣ ку бояд ҳар саҳар амтари гуфтан бигирам. марам баъзе вақт зиқ мешам рангида, вақте батареям тамом мешавад. фикри марам кам бикун. ман соатам чӣ хеле фора мара том метани. як бор ақалам ба дилм тоб битен ки ман як бор хурсанд шавам. ту боша барои ҳар як чиз зид мешӣ. ту зиқи мара охи намедонӣ чи ай? ман ёд кардестам. ида бин кия? ин ширинак додармай, ту омадӣ, ту да ҳамин ҷай Оста, эҳтиёташ кун. сахти сахт ёд кардам ман. шинос шафшодиев хуршеди офтобак. офтобак? гирья накӣ, ки механдонам тоқат намекунӣ. ширтеша ин ҳамин қиссаи ма буд, қиссаи ҳамамо буд. хушбахтона барои маву додарам охири қисса аҷоибот тамом шид. дадаҷон нақли кардагитон рост буд? нозанин ҳамаш рост буд, лекин медонӣ ман чиро фаҳмидам? чӣ? меҳр бисёрай, ҳама да мераса. да манам? ҳатман да ту ширинаки ман. амаки хуршед тапирс медонам. салом ҷанҷон, шунидам ки хоҳардор мешӣ. ман аспа интизор будам. ман ина пил асб бихар. ман фахр мекунам ки ҳам хеле ака дорам. чайданов марам фахр мекунам офтобак. салом хоҳарҷонам.